Бест назгарон як қолинчаи эронии рӯз партофтем сифати пеши бузург давоним севнимай кадоме насиби кадоме боша бидава иншоаллоҳ бурд мекунад. Қолинчаи эрония борои барвақтина аксияшда 1550 сомон дастаф то хоната давоним севнимай эронӣ тозаҳа як дона мондаами давоним севним кадоме ускоткина бигираша бурд мекунад. давоним севним 1550 сомон ғавсишда ҷавоб мегум қасмадорай дастафка тамоми ҷо ҳастай як ҳорики даҳани дар падарҳақатиш ҳами сайтимро лайк комент подписат. як қолинчаи дига бировардем сирхи сиядақай давоним ба 4100 сомон дастафка тамоми ҷо ҳастай сифатиш сифати хубай гилои майда гилак дорай беҳад материалаш ғавси хушрӯай як ҳорики даҳани